расман муҳориба дар вазни 57 килограмми ACA Анис Ёқубов бо рекорди 8-1 зеди Сайгид Абдуллаев бо рекорди 10-2 рӯзи 16 август дар турнири ACA 178 дар Москва. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. шумо метавонед ки аз ширкати Шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳӣ дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. чемпиони пешинаи вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский муҳорибаи навбатии худро зидди Чарлз Оливера ё ин ки Дастин Порье гузаронидан мехоҳад. албатта аён аст ки ман реванш барои камарбанд зидди Топурия мехоҳам. ин муҳорибаи калон аст, лекин бо эҳтимоли калон Илия Бохолуе моҳи сентябр меҷангад. аз ҳамин сабаб ман омодаам ки дар вазни сабук муҳориба гузаронам. ба ман муҳорибаҳои шавқовар диҳед. бо ягон ҷангвари дурахшон ҷангидан мехоҳам. бо чунин шахсон ба монанди Чарлз Оливера боз ман Дастин Порьеро ба муҳориба даъват кардам. ӯ инсони хуб аст ва аён аст ки мо бо ӯ муҳорибаи калони дурахшон ташкил карда метавонем. албатта ки ман камарбанди худро баргардонидан мехоҳам. барои ҳамин дар вазни худ ба ғайр аз чемпион дигар бо ягон кас ҷангидан намехоҳам. дар вазни ним сабук муҳорибаи навбатии ман барои камарбанд мешавад, гуфтааст Волкановский. ва дӯстон, дар ҳақиқат бо эҳтимоли калон UFC муҳориба байни Илия Топурия ва Макс Холлоуэро ташкил кардан мехоҳанд. ана ки рақиби навбатии Волк мешавад номаълум. чӣ гуна ки мебинем худи ӯ зидди Оливера ва Дастин ҷангидан мехоҳад, лекин Чарлз Оливера бошад зидди Махачев ҷангидан мехоҳад. оиди чиз шаби гузашта мураббии ӯ Диего Лима хабар дод. мо ҳардуямон мехоҳем ки Чарлз Оливера барои камарбанд муҳориба гузаронад ва мо ба UFC чизро хабар додем. акнун вақте ки Арманро дисквалификатсия карданд, дар вазни сабук ягон кас ба ғайр аз Оливера намондааст. ӯ дуюм рақами рейтинг аст ва дигар ягон касе нест ки бо Махачев ҷангад. Дастин Порье чанд рӯз пеш дар ҷанг зидди Ислам шикаст хӯрда буд. Гейҷиро чанд муддат пеш ба нокаут равон карданд. ҳақиқат дар он аст ки баъди дисквалификатсияи Арман барои мо ягон рақиб нест ба ғайр аз Ислам Махачев ва ин чизе ҳаст ки мо мехоҳем. ин чизе ҳаст ки Чарлз мехоҳад. акнун қарор дар дасти UFC аст, лекин мо тайёрем ки бо Ислам дар Абу-Даби муҳориба гузаронем, гуфтааст Лима. хотиррасон мекунем ки Арман Царукянро барои задани мухлис 9 моҳ дисквалификатсия карданд ва агар ки ӯ навор оиди зидди зӯроварӣ сабт кунад, пас муҳлати дисквалификатсия ӯро аз 9 то 6 моҳ кам карда метавонанд. худи Ислам Махачев бошад муҳорибаи навбатии худро моҳи октябр гузаронидан мехоҳад. барои ҳамин дӯстон, Чарлз Оливера шояд ки имконият барои муҳориба зидди Ислам Махачев пайдо кунад. худи шумо реванши Махачев ва Оливераро дидан мехостед ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. чемпиони вазни миёнаи UFC Дрикус Дуплеси гуфт ки аз муҳориба зидди Исраил Адесаня чӣ интизор аст. ман боварӣ дорам ки ин муҳорибаи дурахшон мешавад. чӣ гуна ки ман аллакай гуфта будам, ман ягон вақт муҳорибаҳои дилгиркунанда ба монанди ӯ надоштам ва зидди ман ӯ муҳорибаи дилгиркунанда гузаронида наметавонад. вақте ки ту зидди ман ба октагон мебароӣ, пас 100% кафолат аст ки муҳориба дилгиркунанда намешавад, чунки дар давоми 25 дақиқа ман кӯшиш мекунам ки туро ба қатл расонам. бале, ман муҳорибаи охирони худро фавран ба анҷом расонида натавонистам. дар тамоми карьераи ман танҳо 2 муҳориба бо қарори доваро ба анҷом расидааст. лекин ин дафъа ман барои финиш мебарам ва ман ин корро хеле дурахшон мекунам, гуфтааст Дуплеси. хотиррасон мекунам ки муҳориба байни Дрикус Дуплеси ва Исраил Адесаня рӯзи 18 август дар турнири UFC 305 ба нақша гирифта шудааст. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.